санаи 20 майи соли равон ба зодирӯзи устоди зиндаёд шоири ширинсухан Лоиқ Шералӣ 80 сол пур мешавад. Ба ин муносибат дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳри бостонии Панҷакент чорабиниҳои гуногун доир мегарданд. дар назар аст ки санаи 18 май дар назди муҷассамаи Лоиқ Шералӣ бо иштироки меҳмонон аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ ҷамъомади идона баргузор гардад. ҳофизони шинохта бо истифода аз ашъори Лоиқ Шералӣ сурудҳои ҷаззоб замзама мекунанд. дар омода сохтану пешкаш намудани барномаи мусиқӣ намояндагони муассисаҳои таълимӣ низ ширкат меварзанд. наворҳои мо ки аз назди муҷассамаи Лоиқ Шералӣ гирифта шудааст метавонанд далел бошанд ки мактабиён ба ин чорабинӣ омодагии хуб гирифтанд. ҳангоми суҳбат баъзе аз масъулони чорабинӣ изҳор доштанд ки онҳо тадбирҳои заруриро ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани бахши фарҳангии 80-солагии устод Лоиқ Шералиро андештанд. назар ба иттилоое ки гирифтем, чорабиниро мудири бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Мизроб Бобораҷабов ба ӯҳда гирифта бахши омода сохтани рақсҳо ба дӯши Абдумалик Сидиқов ва дилрабои Турди Алӣ гузошта шудааст. با شعری عاشقانه با عشقی شاعرانه دنیایی بیکرانه دلباز با ترانه با شعری عاشقانه